Ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи Рахш ТЖ. Дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад боз якчанд намуд мошинои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо ҳамчунин мошинҳои фурӯшии хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот чӣ намуди реклама ки дошта бошад маромад сурат маълумот чад дар WhatsApp иморо кунем дар видео оянда фурӯшда эълонда мегузорем. Дар имрӯза навор ҳастаи мошинои боркаш, газелои боркаш ва Hyundai Sonata, Hyundai Starex ва мошинои Toyota Corolla 1, Toyota Corolla 2, Opel Sedan ва сечкаҳои объёми простой ва астраҷии бениҳоят арзон ҳастанд ки ҳамашро бо нархи арзон омода кардем. Барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кор ҳастанд. Мо дар видео оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. Хоб, курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 173 сомонӣ. Мо бошад навор асар мегӯем, маромад рафтем. Яка мошини фурӯшии имрӯза аст дӯстон, грузовой газел ҳастае ки газелои боркаш соли барои 2005 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад, яъне бензин газ дорад. Коробка механика ҳолати мошин мегӯяд беҳтарина хелае ки дасти як гудамда гаштесае. 4 та баллон мегӯяд нав аст, мегӯяд 2 баллони пеш мегӯяд нав, 2 баллони ақиб мегӯяд, яъне средний. Общем 2 баллон миёнае, 2 баллонш мегӯяд нав астае. Салоншам тозаҳай, раднои краскаи мошинча мегӯяд 100%, айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бухта, шаҳраки Левакан, яъне ки номи пешнаш шаҳри Сарбанд, ноҳияи Сарбанд, яъне ҳозираш Леваканда ва фурӯхта мешавад бо нархи 35 сомонӣ. Кадом яке мегирад бо арзонтара мешавад. Вариантҳои алишам аст, ягон Opel Astra-G Caravan бошад мегӯяд алиш мекунад, ки Opel Astra-G Caravan кати. Хайр багон вариантҳои хубам дошта бошад, метавонем ки пешниҳод кунем. Ин ҳамин рақамошон аст, мегафон пайстени кор мекунад ва дар рақамошонам имо пайваст доранд. 2005 сол газели боркаш дар территорияи шаҳри Бухта, ноҳияи Сарбанд, номи ҳозираш Леваканда. Маромад занг занед, дигар маълумотои пурраша аз соҳибашон гирен. дӯстони азиз, шумо агар чунин мошинҳои фурӯшии хона, замин, квартира ягон намуд реклама дошта бошад маромад сурат маълумотро роҳӣ кунед, мо фурӯшда мегузорем. аз шумо хоҳиш ки лайк казанед дареғ надорем ва силкаи навори моро дар WhatsApp имочӣ дорен, силкаша подписаш кунед. Дуюм мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон. Дуюм мошини фурӯшӣ ҳастае ки Daewoo Matiz ҳастае ки светои сав соли барои 1999 ҳастае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. Объём мотораш 1.4 литр экономный простой, коробкаш механика, ҳолати мошин мегӯяд беҳтарин. Раднои краска тоза, 4 диска, 4 баллонаи 80%, 1 сола ҳуҷҷат, центразамок, мошин мегӯяд тозаҳакай, омада аз пеш бинен. Электропакет ҳам аз ҷош кор мекунад. ҳолати мошин мегӯяд беҳтарин. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбеи пойтахт ва фурӯхта мешавад бо нархи 20 000 сомонӣ. Кадоме ки наличи сумкати мегирад боз арзонтара мешавад. Савдо мешавад мегӯяд дар назди капоти мошин, омада мегӯяд аз пеш бинен. ин ҳамин рақамошон аст дар поёни видео кор мекунад ва кадоми шумо ки лозим ҳастае маромад дигар маълумота аз соҳибашон гирем. мошинчаи бе расход. дӯстони азиз, чӣ намуди мошине ки мехаред дар комментари нависед. мо дар видео оянда мошинои гуфтагии шуморо ҷудо карда пешкаштон мекунем. сеюм мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, ҳастаи мошинои Hyundai Starex ҳастае ки мошинои мусофиркаш соли барои 2000 солае ки сӯзишаш мегӯяд тоқа гази холие, яъне Hyundai Starex тоқа газ кати. объём мотор 3 литра, коробка механика, системи мошин мегӯяд беҳтарин. мотор мегӯяд нав кардагӣ, ходовои нав, 1 сола ҳуҷҷат дорад. салон тоза, электропакет, 4 диска, 4 та баллонаи яъне нав. дӯстони азиз, мошин мегӯяд ҳолаташ беҳтаринае. хоб, нархи мошинам мегӯяд 28 000 сомонӣ гуфтасем, бисёри бад не, камтарро мегӯяд арзон мекунӣ. ҳамин одаме ки агар ки наличи сумкати мегирад срочно суми холӣ кати арзон мекунад, мегӯяд не ки бисёри бад не. ва мошин дар шаҳри Душанбе, нами рақамош аст, мегафон кор мекунад. дигар маълумотои пурра аз шумо. дар комментари хоҳиш карда ки ҳамин Hyundai Starex яъне газ кати монед баъри шумо закази кардагитон Hyundai Starex газ кати. маромад бо тамос гирифта бештари маълумота аз соҳибашон худатон гиред. чорум мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, ҳастае Toyota Corolla 1 ҳастае ки светои серебристи Европа соли барои 2005 солае ки сӯзишаш бензини холия, мотораш мегӯяд экономный простой, 1.5 литра, коробкаш автомата, системи мошин мегӯяд
беҳтарин. Мошин 4 диска 4 балони 80%, кондитсионер, электропакет, родной краска серебристи ва мошини шаҳрӣ ва мошини яъне бировардани Европа. Мошина мегӯяд 57,500 мегӯям бо арзон ом мешавад ва мошин мегӯяд дар Душанбе пойтахта қарор дорад. Дар комментар дӯстон шумо хоҳиш кардем ки яъне Toyota Corolla як монем светои серебристи яъне бо нархҳои арзон 57500 сомонӣ гуфта бо камтар дига мегӯяд арзон мекунем омада аз ҳамаша аз пеш бинем мегӯяд соҳибшон. хоб ин ҳамин рақамҳошон аст мегафон кор мекунад дига маълумотҳои пурра ва аниша тариқи телефон худатон аз соҳибашон гирем. дӯстони азиз навори моро агар ки имконият бошад бо программаи VPN ка тамошо кунем барои мо хела муҳим аст ҳамин кор яъне программаи VPN установка карда аз Play Market баъд навори моро тамошо кунем ва чӣ намуди реклама ки дошта бошад сурат маълумотша дар WhatsApp моро кунем дар видео оянда подошта мегузорем. панҷум мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон бояд тагия аст Toyota Corolla D аст ки соли 2006-2009 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. мотори инаш мегӯяд простой экономни простой 1.5 литра коробкаш механикае ҳолати мошин мега находуай мошин мега экономни родной краска сафед салон тоза 4 диска 4 балони ҳолати корӣ кондитсионер электропакет ки нашод пӯсидагӣ ва ҳуҷҷат и хадаво и чизи ягон чи гуфтагӣ нест коробка дӯстон азиз яъне механика буда. нархи мошина мега 67 гуфтесем бо арзон ом мешавад ва мошин мега қарор дорад дар шаҳри бохта шаҳри Қурғон Тепада. кадоме ки мегирад бо арзонтар ом мешавад 2009 сол нархшам хай қимат набуда 67000 сомонӣ бо муомила дошта. дар рақамошон занг занед ва мошина рафта аз пеш бинед ва савдо када гирен. чӣ намуди мошине ки марка ки ба шумо лозима дар комментария нависен мо маркаи шумо гуфтагира ҷудо када пешкаштон мекунем. фақат хоҳиш ки дар таги видео нависен албатта мемонем. шашум мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон Opel Astra J аст ки бо нархҳои арзон намхели свет соли 2006-1998 аст ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. дӯстон азиз бо як бор дига аниқ када мегирем. мотори 1.6 литра коробка механика мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин салон тоза родной краска камтар ҳамин бамперу яхе ҷош камкам расход кор дорад. мошин бениҳоят нархш арзон аст не ки сабабша нагуфтан ки чӣ расход дорад не ки бамперош маълума ки камтар расход дорад. нархи мошина мега 32000 сомонӣ гуфтесем бо арзонтар ом мешавад ва ин мошин қарор дорад дар шаҳри Панҷакенда. рақамошоне ки мегафон аст ба кадоми шумо ки лозим аст марамат дига маълумотша гирен. мо дар хизмат дӯстон азиз чӣ реклама дорем чӣ намуд мошин мехарем дар комментария нависем мо албатта шумо дар реклама карда пешкаш мекунем. мошини фурӯшии навбатӣ аст бародарон ҳафтум мошини фурӯшӣ аст ки Mercedes-Benz C-Class H соли 2006-1996 аст ки 24 бензини холия газ надошта тоқа бензини холӣ объем мотори 1.8 литра коробка механика мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 диска 4 балоное ки қариб ки нав салон тоза инам хали свет мошинча обшим нахада мега срочно фурӯхта мешавад бо нархи 38 бо арзонтара мешавад. 96 сола нархш арзон аст ки 38 бо кадоме ки мегирам мега арзонтар када метием. хоб ин ҳамин рақамошон аст мегафон кор мекунад ба кадоми шумо ки лозим аст марамат бештар маълумотша аз соҳибашон гирен. дӯстони азиз фақат шумо ҳамин дастгирона фаромӯш накунед лайкотон назанен мо дар хизмати шумоем. лайка занед ва ҳамин силкаи навори моро дар WhatsApp имо ягон TikTok ки ҷойда ки боша силкаша падисаш кунен мо ҳам дар хизмати шумо. мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон ҳаштум мошини фурӯшӣ аст ки мошинои советский молодежный ВАЗ 2106 чихеле ки дар комментария нависед ки ҳамхали ВАЗ 2106 нархҳои арзон ём ина ба шумо нархи арзон. хоб соли 2006-2000 солае ки дӯстон азиз газ бензин дорад не ки тоқа гази холиш мекард кор мекард бензин газаш вайронае. объем мотораш мега простой 1.3 литра коробкаш механикае ҳолати мошин мекард находуае. мошин мега масла намехара хадавои кадаги неста мекунен салоншам боли минае ва родной краскае. нархи мошин мега бениҳоят арзон ва як чи дига аккумулятораш мега пачкае масла намехара фақат як хадавои ҳуҷҷат ва бензин газ асос мекунен дига ҳама ҷои мошин мега 100%.
нархи мошина мега 5000 сомонӣ гуфтесем, бо арзонтар ҳам кардан метия мега ва мошин қарор дорад дар шаҳри Истаравшанда. 5000 сомонӣ тун азиз ки бо арзона мешавад. 2000 сол мошинча мега дигар маҷош 100% хадавой мекини мегири фақат мошина газ метии. ин ҳамин рақамошон аст Вавилон кор мекунад. кадометон ки мехаред занг зада бо дигар маълумоти пурраша аз соҳибашон гирен. دوستان از در امروز نوار ماشین فروش داشتم تا ویدیو آینده خدا نگهبان همه شما.